ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. Шумо ҷараёни бозии даври шашуми рақобатҳо дар Лигаи Олиро бо иштироки дастаҳои Сардори шаҳри Турсунзода ва ҳамчунин Барқчии шаҳри Ҳисор тамошо карда истодаед. Метавонем бигӯем ин як дерби Водии Ҳисор аст ки мо шумо ин лаҳзаҳо онро дар пахши мустақим тамошо дорем ва ҷои ёдоварист ки ҳардуи ин дастаҳо айни замон дар ҷадвали мусобиқа ҳамсояи якдигар ҳастанд ва албатта дар рақобати байни худи кӯшиш мекунанд то баҳри ба даст овардани натиҷаи мусбӣ талош варзанд ва ин албатта имкон медиҳад дар идома то мавқеи онҳо дар ҷадвали мусобиқа беҳтар шавад. ҳаятҳои аввалияи ҳар дастаро барои мову шумо болотар нишон доданд. аз оғози мавсими нав Сардор яке аз кашфиётҳои хуб буд, вале маъмулан тавре мо медонем тими Барқчӣ низ давоми солҳои охир бо ҷалби бисёр футболбозони хуб дар ҳайаташ як дастаеро сарҷамъ кардааст ки барои беҳтар кардани натиҷаҳо ва дар қатори тимҳои қисми болои ҷадвали мусобиқа будан давогар дониста мешавад. Барқчии Ҳисор ҳоло 6 имтиёз дорад дар зинаи 8 аз Сардори Турсунзода бо 5 имтиёз дар зинаи 9 мавқеъ гирифтааст ва аз ин сабаб низ набарди ду дастае ки дар ҷадвал ҳамсоя ҳам ҳастанд ва як рақобати байни худи онҳо аслан танҳо барои 3 имтиёз не балки барои бештар аз он аст бисёр қобили таваҷҷӯҳ аст ва ҳардуи дастаҳо аз сӯи дигар бояд эътироф кунем ки тимҳое мебошанд ки ҳаракат мекунанд бозии хуб бо истифода аз унсурҳои муосирро барои мову шумо пешниҳод кунанд ва айнан ҳамин гуна як рақобати ҷолибу диданиро аз ин ду тим мо дар варзишгоҳи Талко Арена интизор ҳастем. хоҳем дид ки бозии онҳо чӣ гуна имрӯз сурат мегирад. интизори садои уштаки довар Наврӯз Воҳидов ҳастем то ин ки расман ба рақобати мазкур оғоз бахшад ва баъдан дар бораи ҳайатҳои ҳар ду даста албатта муфассал гуфта мегузарем. андаке тӯл мекашад оғоз бахшидани ин рақобат аз сӯи сардовари дидори имрӯза. шояд баъзе мушкилиҳои техникӣ инҷо ба миён омаданд. хуб дӯстони гиромӣ, ҷои ёдоварист ки сардовари рақобати имрӯза тавре болотар гуфтем Наврӯз Воҳидов аз ноҳияи Вахш мебошад. ёварони ӯ Ҳасан Каримов ва Рашид Файзуллоев ҳарду аз шаҳри Норак ҳастанд. довари эҳтиётии Гулмуроди Садулло аз шаҳри Душанбе мебошад. ҳамчунин гурӯҳи видеодоварон дар ҳайати Саёдҷон Зайниддинов аз Душанбе, Ҷурабек Содиқов аз Варзоб ва Муниса Мирзоева аз Душанбе дар ин дидор кор мекунанд. нозири доварон Мустафо Исломов аз ноҳияи Восе аст ва комиссари бозӣ Аслиддин Шоев аз шаҳри Душанбе мебошад. бед аз фурсат истифода бурда дар бораи ҳаятҳои аввалияи ҳар даста ҳам гуфта гузарем. дар хати дарвозаи дастаи Сардор Қурбонали Бобоев бозӣ мекунад, рақами 88. футболбозони хати дифоъ рақами 2 Миркомил Локаев, рақами 22 Ёқубҷон Ахмедов, рақами 8 Ҷаъфар Исмоилов, рақами 77 Шоҳин Аббосиён. ним муҳофизатгарон рақами 17 Ҳоҷи Акбар Узоқов, рақами 7 капитани даста Расул Файзов, рақами 55 Аҳмадҷон Шоев ва рақами 63 Абубакр Сулаймонов. ҳамлагарон рақами 21 Баҳруман Азимов ва рақами 19 Азизбек Султонов ҳастанд. сармураббии даста Рустам Хоҷаев. инак бозӣ расман шурӯъ шуда. аз маркази майдон футболбозони тими Барқчӣ тӯбро ба бозӣ дароварданд. онҳо имрӯз бо пиранҳои ранги кабуд дар сафар бозӣ мекунанд. дастаи Сардор ба ҳайси мизбон бо пиранҳои ранги сурх рақобатро шурӯъ кард. аввалин кӯшиш барои роҳандозии ҳамла аз сӯи футболбозони дастаи Сардор, аммо ин партофт натиҷа надод ва бо ҳамин вазъияти мазкур бартараф карда мешавад. ҳоло тавре мебинем яке аз бозигарони дастаи
барқчӣ осеб гирифтааст. сараввал ба назди ин бозигар. ҳоло тавре мебинем довар меояд. Қамариддин ғаффорзода аз ҷои худ баъд аз ин боло шуд ва фикр мекунам бозиро давом дода метавонад. рустам хоҷаев ки аз оғози ин мавсим роҳбарии тими Сардорро бар дӯш гирифтааст, дар ибтидои мавсим воқеан ҳам метавонем бигӯем хело ва хело натиҷаҳои хуберо ба қайд гирифт. ва Алифбек Беромов сармураббии дастаи барқчиро ҳам мо шумо дида истодаем ки давоми солҳои охир дар ин тим кору фаъолият дорад ва бисёр натиҷаҳои хуб ҳам ба даст овард бо ҳайати бисёр ҷавони дастаи барқчии шаҳри Ҳисор. акнун дӯстони гиромӣ дар бораи ҳайати дастаи барқчӣ низ гуфта гузаштанамон лозим аст, аммо як бозигари ин тим тавре мебинед Муҳаммад Камол ишора бар он дорад ки осеб гирифтааст. ва худатон дида истодаед дар лаҳзаи қаблӣ чӣ гуна аллакай ишора бар он дошт ки ҳангоми гузоштани пои худ ба замин осеб гирифтааст ва ҳоло ташхиси тиббӣ албатта маълум мекунад ки то куҷо осеби ӯ ҷиддӣ аст. Муҳаммадраби Раҳматуллоев рақами 1 дар хати дарвозаи дастаи барқчӣ аст. футболбозони хати дифоъ Фахриддин Аҳтамов рақами 2, рақами 6 Муҳаммад Камол, рақами 30 Қамариддин Ғаффорзода, рақами 44 Диловар Ҷамшедзода ҳастанд. дар хати ним офиза рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов, рақами 13 Анана Жайрус, рақами 7 Ислом Зоиров, рақами 10 капитани даста Азизбек Далиев ва ҳамчунин рақами 77 Абдулло Шаропов. ҳамлагари ягона Дубирамин рақами 21. хуб, ҳоло тавре мо шумо дида истодаем тағйироти иҷборӣ дар ҳайати дастаи барқчӣ ба миён меояд. баъд аз осеб гирифтан Муҳаммад Камолро аз ҳайат берун мекунанд ва ба ҷои ӯ ба майдон ба эҳтимоли зиёд Меҳрон Мадаминов футболбози дигар бояд барояд. сармураббии дастаи барқчӣ тавре гуфтем Алифбек Беромов аст. натиҷаи охири дастаи Сардор албатта чандон хуб нестанд. дар ду даври аввал дар моҳи март гуфтем хело олӣ бозӣ кард, махсусан мусови бо Истиқлол, сипас пирӯзии боварибахш дар баробари Парвоз бо ҳисоби 3-0 боис бар он шуд то таваҷҷӯҳ ба дастаи Сардор боз ҳам афзояд. аммо баъд аз он мо тавре шоҳид шудем вақте боз рақобатҳо пайдарҳам шуданду то рафт муборизаҳо ҷиддӣ шудан гирифт. ҳарифоне буданд ки аз Сардор тавонистанд имтиёзҳои заруриро ситонанд. инҷо аввалин шуда Дубирамин ба тӯб мерасад ва чӣ зарбаи олӣ аз сӯи ӯ иҷро мешавад. ҳоло ин голро бекор мекунам бо сабаби вуҷуд доштани офсайд, аммо зарба воқеан ҳам олӣ буд. дӯстони гиромӣ, зарбаи бениҳоят қавӣ ва дарвозакӯби Дубирамин боис бар он мешавад ки мо шумо голи аввалинро бубинем. хуб, ба ҳар ҳол саросема намешавем, офсайдро ба қайд гирифтанд. ин ҷои баҳс нест, вале бо дар назардошти он ки системаи вар ҳаст, ҳатман инҷо голро тафтиш карда мебароянд. дар ин гуна мавридҳо тавре медонед вақте вар ҳаст, ҳатман доварон иҷозат медиҳанд ки ҳамон ҳуҷумро то ба охир бурда расонанд. футболбозони ини он дастае ки ҳамла карда истоданд ва танҳо хулосагирӣ дар ҷанбаст сурат мегирад. ҳоло каме интизор мешавем.
тавре медонед аз мавсими нав сар карда кашидани хат дар системаҳои варе ки истифода мешавад дар рақобатҳои лигаи олӣ пайваст карда шуд ва аз ин ба баъд мо шумо имкон дорем то боз ҳам дақиқан ҳолати вуҷуд доштани офсайдро бо кашидани хатҳо маълум кунем. агар аз фурсат истифода бурда барои мову шумо бозкоргардон лаҳзаҳои дигари такрориро пешниҳод кунанд ҷолибтар хоҳад буд. ҳоло агар офсайд воқеан ҳам вуҷуд дошта бошад пас расман довар Наврӯз Воҳидов онро эълон хоҳад кард. баъзан вақт тавре мо шумо дида истодаем дар ин мавсим санҷида баромадани ҳамин гуна ҳолатҳо андаке тӯл кашида истодааст. хуб аз ин ҷо такроран диданамон мумкин медонед аз ин стоп-кадр не балки аз ҳолате ки бевосита партофт сурат гирифт инро пешниҳод мекарданд ҷолибтар мешуд, вале маълум аст ки яке аз дифогарон дифогаре ки бубинед ан ҳамин ҷо дифогаре ки дар канори дигар буд хело қафо монда буд аз ҳамтимони дигараш ва аслан дифогарони дастаи Сардор дар як хат баробар ҳаракат намекарданд. зарбае ки иҷро карду бирамин воқеан ҳам бисёр хатарнок буд ва тавре мо шумо дидем аслан дарвозабони тими Сардор Қурбонали Бобоеви бо таҷриба натавонист пешироҳи он зарбаро бигирад. бениҳоят зарбаи маҳкаму қавиро мо аз сӯи ду бирамин дидем. интизор мешавем то ҳанӯз дӯстони гиромӣ чунки инҷо мушаххасан барои мо чизе маълум нест ва танҳо гурӯҳи видеодоварон маълум карда истодаанд ки он ҷо офсайд буд ё на. бале офсайд дар ниҳояти кор инҷо дақиқан маълум карда мешавад ва мо тавре дидем голро бекор карданд. аммо ҳолате ки ба миён омад бояд боис бар он шавад то дифогарони Сардор мутамарказӣ таваҷҷӯҳро аз ин ба баъд аз даст надиҳанд. дар ҳолати қаблӣ тавре худатон ҳам дидед бо як партофт аз хатти дифои худ бозигари барқчӣ тӯбро ба ҳамлагари марказиаш мерасонад ва он ҳуҷум чӣ гуна хатарнок буд мо шумо дидем. инҷо ҳуҷуми ҷавобии футболбозони дастаи Сардор. ҳоло ин вазъият бартараф карда шуд. боз ҳам мавҷи дуюми ҳамларо мебинем аз канори рост ирсоли тӯб ва ин вазъият акнун бартараф карда мешавад ва тавре мо дидем Диловар Ҷамшедзода тӯбро аз майдон берун баровард дар лаҳзаи қаблӣ. ба майдон мебарояд Меҳрон Мадаминов, нафаре ки акнун дар канори хатти дифо аслан бояд бозӣ кунад, аммо мо тавре медонем аслан Меҳрон Мадаминов ним муҳофизатгари канорӣ аст. ӯ ба ҷои ҳамдастаи Осеб гирифтааш бозиро давом медиҳад. дар оғози рақобат Муҳаммад Камол дифогари дастаи барқчӣ Осеб гирифта буд. каме шояд мавқеъгирии футболбозони дигари дастаи барқчӣ иваз шавад. аз ҷумла хоҳем дид ки дар идома оё Фахриддин Аҳтамов ба хатти дифои марказ гузашта, он ҷо дар паҳлӯи
Қамариддин Ғаффорзода ва Диловар Ҷамшедзода бозӣ мекунанд ва ин ки дар идома дастаи Барқчӣ бо ду дифогари марказӣ бозиро давом медиҳад. Муҳаммад Рабӣ дар ин ҳолат хеле хуб ҳаракат карду зуд тӯбро ба даст гирифт. Далиев аз ӯ тӯбро мегиранд. ҳоло ҳуҷуми навбатии дастаи Барқчиро мебинем. Меҳрон Мадаминов тӯбро нигоҳ медорад. Партофти ӯ бисёр хатарнок аст ва бубинед ки ин зарба иҷрошударо дарвозабон чӣ гуна бартараф мекунад. Вале баъд аз он ҳамла давом ёфту мову шумо голи аввалинро дидем. Барқчӣ ба ин тартиб дар дақиқаи 12-уми рақобат ҳисобро мекушояд. Ислом Зоиров ба задани гол муваффақ шуд дар лаҳзаи қаблӣ. албатта ҳолате буд ки як дарҳамбарҳамиро дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Сардор ба миён овард ва аз ин истифода бурда футболбозони Барқчӣ тавонистанд ба дарвозаи ҳариф голи аввалинро равон кунанд. Як бори дигар биёед бубинем. Инҷо аз анамин ҳолат бояд бигӯем. Дифогари дастаи Сардор дасти худро боло бардошта ишора бар он дорад ки афсайд аст. Аммо мо шумо хеле хуб мебинем ки он ҷо ягон хел афсайд набуд барои Дуби Рамин ва ӯ баъд аз ноком шуданаш дар иҷрои зарбаи аввал ҳамларо давом дод. ҳаракатҳои бисёр зебои Меҳрон Мадаминов ва партофти ӯро ҳам бояд махсус инҷо ёдовар шавем. бубинед тӯб ба рӯи Қурбоналӣ Бобоев расида баргашт. Сипас боз ҳам тӯб ба назди Дуби Рамин омад ва ирсоли баъдии ӯ дарвозабон меҷаҳад, ба тӯб намерасад. тӯб ба Ислом Зоиров нимовизиятгари дастаи Барқчӣ расида вориди дарвоза шуд ва бо ҳамин мову шумо ҳамон тавре дида истодаем. ҳисобро футболбозони дастаи Барқчӣ тавонистанд кушоянд. дар дақиқаи 12-уми бозӣ ба ин тартиб ҳисоб кушода шуд ва мо ҳоло такроран рафти ҳуҷумро мебинем. инҷо акнун голро ба ҳисоб мегиранд. бале дигар ҷои ягон баҳсу мунозира нест ва ҳатто аз саҳнаҳои такрорӣ ҳам дида шуд ки он ҷо расиши тӯб ба даст барои мисол умуман ба назар намерасад, яъне ба дасти Ислом Зоиров ва голзадаи ӯ аз рӯи қонунқоидаи футболӣ дурусту ҳисобшаванда буд ки бо ҳамин ҳисоб дар ҷараёни ин рақобат кушода шуд. акнун ҷавоби дастаи Сардорро мебинем. ин тим ки дар хонаи худ дар ҳузури мухлисон бозӣ дорад, то куҷо метавонад ба голи сардодааш посух гардонад. тавре гуфтем баъд аз он натиҷаҳои хуб дар моҳи март дар се бозие ки баъд аз он дар моҳи апрел Сардори Турсунзода доир кард, ду бохт ва як мусовиро ба қайд гирифт. аз ҷумла онҳо аз ҳосилот дар як бозии сергол дар сафар 3-2 шикаст хӯрданд. баъдан бо дастаи Хуҷанд дар хонаи худ 2-2 бозӣ карданд, дар ҳоле ки метавонистанд ҳамон бозиро ба нафъи худ ҷамъбаст намоянд. дар охир дар дақиқаи 98-уми бозӣ онҳо ба дарвозаашон голи дуюмро сар доданд. камтаҷрибагӣ албатта таъсири худро мерасонад дар ин гуна ҳолатҳо, зеро аксари футболбозони тими Сардор таи солҳои охир ё дар лигаи олӣ бозӣ накарданд ва ё ин ки аслан таҷрибаи бениҳоят ками бозӣ доранд. ва ҳамчунин дар даври гузашта Сардор дар сафар аз Вахш мағлуб шуд. он ҷо албатта каме бартарӣ маълум буд ки насиби дастаи Вахши шаҳри бохтар шудааст вобаста ба бозии шонси навбатӣ ва ҳисоб 2-0 мешавад ва голи дуюми Барқчиро боз ҳам бекор мекунанд. Дуби Рамин бори дуюм гол мезанад, аммо ин голи ӯро ҳам боз бекор карда истоданд, зеро дар ҳолати афсайд буд ин футболбоз. биёед такроран бубинем рафти ҳуҷумро. медонед аслан анамин партофти аввал аслан маълум аст ки афсайд будааст, вале дар партофти баъди аз канор инҷо аллакай барои Дуби Рамин афсайд набуд. аммо бевосита ба Азизбек Далиев ирсоле ки
қабл аз ин анҷом дода шуд. маълум буд ки онҷо ҳолати нобозӣ вуҷуд дорад. Сардор хело ҳам сусту заиф бозии имрӯзаро шурӯъ кард ва бояд таъкид намоем ки назми низом дар хатти дифоъ дар ин тим ҳоло дар оғози бозии имрӯза чандон хуб нест. бо чунин хатти дифоъи заиф дар баробари ҳариф истодагарӣ кардан, бозии хубу арзанда нишон додан бениҳоят мушкил хоҳад буд. он гунае ки албатта имрӯз онҳо бозиро шурӯъ карданд. намедонам ин ба кадом омилҳо рабт дорад, аммо оғози бозии имрӯза воқеан ҳам худатон шоҳид шуда истодаед ки чӣ гуна сусту заиф сипарӣ мешавад аз сӯи дастаи мизбон. барқчӣ бошад ташаббусро ба даст гирифта ҳуҷумҳои хатарнокро созмон дод. аллакай 3 гол зад, вале 2 голи онҳо бо сабаби офсайд бекор карда шуд. ҳоло санҷида мебароянд боз ҳам ҳолати оне ки офсайд буд ё на. тавре гуфтем бо дар назар доштӣ оне ки акнун хат кашида мешаваду дақиқан бояд маълум намоянд доварон ки офсайд вуҷуд дошт ё на. андаке ин чиз ҳам дар аввал шояд барои доварон вақти муайянро талаб мекунад ва онҳо ҳам наметавонанд дар як вақти бисёр кам бо тамоми ҷузъиёт ва бо тамоми паҳлӯҳо вазъиятро таҳлилу баррасӣ намуда хулосаҳои амиқ ва зарурӣ бароранд. Сардор ҳоло аз авт бояд тӯбро ба бозӣ дарорад. аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. дастаи барқчии ҳисор дар бозии даври гузаштаи худ хело як рақобати хубу арзандаро дар поёни дидор муқобили Сарафшан нишон дод. онҳо тавонистанд дар анҷоми ҳамон бозӣ ба истлоҳ камбек намоянду ғалабаро бо ҳисоби 2-1 ба даст оранд дар бозие ки онҳо аслан 1-0 ноком шуда истода буданд. боз як шонси дигар инҷо барои футболбозони барқчӣ ба миён меояд ва бинед дар ҳамин партофтҳои тирвори хатарнок аз самтҳои чапу рост чӣ гуна барои дастаи Сардор мушкилиҳои бузург эҷод мекунад. ислом зоиров ин бор акнун зарбаро каме хато зад. меҳрон мадаминов дар канор қарор дошт ва партофти тӯб маҳз аз сӯи ӯ буд. ислом дарҳол баъд аз он ки тӯбро қабул кард сӯи дарвоза зарбаи худро равон намуд. аз ҳисоби бевосита имкониятҳои хуби голзаниро ба вуҷуд овардан агар баҳо диҳем ғайр аз гол барқчӣ боз ҳам як шонси дигар дошт. ҳамин имконияти охире ки аз даст дод ислом зоиров. вале ҳамзамон бо ин тавре гуфтем то кунун дастаи мизбон Сардор фурсатеро ҳам ба миён наовардааст. хело хуб тӯбро нигоҳ дошт Баҳруман Азимов дар лаҳзаи қаблӣ. ҳоло довар акнун садои иштаки худро баланд мекунад. то ба охир интизор шуд Наврӯз Воҳидов ки оё тӯбро бозигарони Сардор дар ихтиёри худ нигоҳ дошта метавонанд ё на. ва танҳо баъд аз он ӯ садои иштаки худро баланд намуд. ҳамон ҳолате ки зидди Азизбек Султонов қоидаи бозӣ вайрон гардид мо шумо дидем. Баҳруман Азимов аз канори чап партофти ӯ натиҷа надод. фишор то рафт зиёд мешавад аз сӯи бозигарони дастаи
сардори Турсунзода ва онҳо ба оҳистагӣ аз самти рост аз чап ҳамлаҳоро бештар ба роҳ монда истоданд то ин ки фурсатҳои хуби голзанӣ ҳам ба вуҷуд оранд. ин сеюмин зарбаи кунҷӣ аст ки бозигарони Сардор дар ихтиёри худ доранд, аммо ин партофти туп ҳам аз вазъияти стандартӣ ҳоло тавре мо дидем натиҷа надод. Расул Файзов боз як партофти дигар ва Муҳаммад Раби Раҳматуллоев хело хуб аз мавқеи худ пеш мебараду ин вазъиятро бартараф мекунад. Муҳаммад Раби дар мавсими гузашта ба ҳайси дарвозабони дуюм дар тими Равшани шаҳри Кӯлоб бозӣ мекард. акнун ба дастаи Барқчӣ гузаштааст ва фаъолияти худро ин ҷо давом медиҳад. ҷо ёдоварист ки ӯ дар умум агар бигирем барои Барқчӣ низ аз аввал ҳамчун дарвозабони дуюм арзёбӣ мешуд баъд аз Куае Готсон. вале баъд аз иштибоҳҳо ва баъзе аз ҳаракатҳои на он қадар фаҳмое ки аз сӯи Куае Готсон буд дар он бозиҳои охир, истоди мураббиён ба хулоса омаданд ки маҳз Муҳаммад Раби Раҳматуллоевро дар ҳайати аввалияи дастаи Барқчӣ гузоранд ва ба ӯ имконият диҳанд. маъмулан дар футбол ҳамин гуна аст. Вақте дарвозабон иштибоҳ мекунад, ҳатман ба дарвозабони дуюм имконият дода мешавад ва боз интизор мешаванд мураббиён то лаҳзае ки баъдан дарвозабони гузошта шуда иштибоҳ мекунад ё на. Баҳруман Азимов маҷбур шуд ба қафо таваҷҷӯҳ кунад. Расул Файзов ирсоли ту ба сӯи ӯ ва шонси бисёр хуб. ҳисоб дӯстони гиромӣ дар ин лаҳзаҳо тавре мо мебинем баробар намешавад, чунки қабл аз он ки зарбаро бо сар футболбози дастаи Сардор иҷро кунад, аллакай садои шуда ки довар баланд шуда буд. биёед бори дигар бубинем партофте ки Расул Файзов анҷом дод. ин ҳолате буд ки мову шумо дидем. дифогари эронии дастаи Сардор дар лаҳзаи қаблӣ андаке бо дасташ Шоҳин Аббосиён ба худ кӯмак кард, яъне аз қафо истода Диловар Ҷамшедзодаро каме тела дод. дар саҳнаи такрорӣ ин чизро хубтар диданамон мумкин ва баъдан зарба зад. албатта зарбаи бисёр хуб зад Шоҳин Аббосиён, маълум буд. ҳамон расиш ба бозигари ҳариф боис бар он шуд то довар дарҳол садои шудаки худро баланд кунад. ва мо шумо тавре мебинем воқеан ҳам ҳамон лаҳза қароре ки баровард Наврӯз Воҳидов инҷо акнун дуруст мебарояд ва ӯ тасдиқ мекунад ки бояд бо зарбаи озод Муҳаммад Раби Раҳматуллоев аз назди дарвоза тӯбро ба бозӣ дарорад. то ба охир инҷо ҳамлагари бисёр қавиҷӯсаи дастаи Барқчӣ барои туп талош кард ва дубир амин дар ҳамон лаҳза ҳатто тавонист дар ин дуэл ба истлоҳ комёб ҳам шавад. агар мо ҳайати имрӯзаи дастаи Сардорро бо он гурӯҳи футболбозоне ки дар бозии даври панҷум зидди Вахш ба майдон баромада буданд муқоиса кунем, танҳо як тағйиротро дар ҳайати аввалияи даста мебинем. ин ҳам дар ҳайати захиравӣ боқимондани Некрӯз Зокиров аст, ҳамлагари даста, ва ба ҷои ӯ футболбози нисбатан ботаҷрибатар Азизбек Султонов имрӯз аз дақиқаи аввал бозиро дар ҳайати дастаи Сардор оғоз кард. Азизбек Султонов қаблан дар як қатор дастаҳои дигари Лигаи Олӣ аз ҷумла собиқ дастаи Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ
як муддат дар дастаи равшани шаҳри Кӯлоб ҳам бозӣ карда буд. мавсими бисёр бобарори соли 2023 дар ҳайати дастаи Кӯктош дар иштироки ӯ ҳам дастаҳояш то имрӯз як мавсими бисёр хотирмон барои мухлисон тарафдорони футболи ноҳияи рӯдакӣ ба ҳисоб меравад. тӯбро аз майдон берун мекунад бозигари барқчӣ. аҳмадҷон шоев нимуҳофизатгари дастаи Сардор хело оромона дар маркази майдон бозӣ мекунад ҳамин футболбози ҷавон ва ҷои ёдоварист ки аҳмадҷон шоев дӯстони гиромӣ нафаре аст ки қаблан ба ҳайси дифоъгари канорӣ бозӣ мекард, аммо айни замон дар нақши нимуҳофизатгари марказӣ хело ва хело ҳунарнамоии оливу арзанда дар ҳайати Сардор нишон медиҳад ва маъсалан ҳамин бозиҳои хубу боварибахши ӯ дар ду даври аввал боис шуд то истоди мураббиёни тими миллии кишварамон, акнун метавонем бигӯем бо роҳбарии собиқ сармураббии тими миллии кишвар Горан Степанович ӯро мушоҳида кунанду ба тими миллӣ ҷалб намоянд. Муҳаммад Раби Раҳматуллоев бештар баромада зуд тӯбро ба даст гирифт ва бо як зарбаи қавӣ бубинед тӯбро ба наздики ҷаримагоҳи ҳариф равон мекунад. Ислом Зоиров гузариши бисёр хатарноки ӯ дарвозабон Қурбонали Бобоев тӯбро аз дасташ сараввал раҳо кард, аммо маълум буд ки онҷо аз бозигарони дастаи барқчӣ касе нест. ва таваҷҷӯҳ кунед боз ҳам як партофти тӯлонии тӯб чӣ гуна имкон медиҳад то он аз болои сари дифоъгарони дастаи Сардор гузараду онҳо мисли тамошобин бошанд ва ҳариф бо тӯбро гирифтан ҳамларо идома бахшад. пасе ки ба канори чап равон кард Абубакр Сулаймонов дар ҳолати қаблӣ хато буд. дарвозабони дастаи барқчӣ дар ин ҳолат тавре дидед пештар баромада ин вазъиятро тавонист бартараф намояд. шонси навбатӣ барои Сардор. Баҳруман Азимов ва ин партофти нодурусти ӯ.
ҷо ёдоварист ки дар ин лаҳзаҳо тавре мебинед аз ҳисоби фоизи тӯбдорӣ 61/39% бартарин насиби дастаи Сардор аст. ва ин ду тим дар маҷмӯъ агар ба таърихи рақобатҳои байни худиашон таваҷҷӯҳ кунем дар лигаи олӣ бори аввал бо ҳам рӯбарӯ мешаванд, чунки Сардор як дастаи навкор дар мусобиқа ҳам ҳаст ва аксари рақобатҳояш бо дастаҳое ки дар лигаи олӣ иштирок мекунанд. дар маҷмӯъ агар бигирем аввалин бозиҳои расмӣ барои ин тим ба ҳисоб хоҳанд рафт. Бошгоҳе ки дар соли 2022 таъсис ёфт, дар муддати бениҳоят вақти кам ба лигаи олӣ баромад. бо баъзе аз дастаҳои феълии иштирокчии лигаи олӣ дар лигаи якум қаблан бозӣ кардааст ва ки дар марҳилаҳои гуногуни мусобиқаи ҷоми лигаи федератсияи футболи тоҷикистон, ҷоми худи федератсияи футболи тоҷикистон ва боз албатта дар шояд баъзе аз бозиҳои санҷишиву рафиқона. аммо тавре мо мебинем барои онҳо аксари бозиҳо дар лигаи олӣ нахустин бозиҳо дар мусобиқа ба ҳисоб меравад. бори дигар ҳолате ки шояд каме баҳсҳоро дар лаҳзаи қаблӣ ба миён овард, онро ба мо нишон медиҳанд. пас аз гирифтани кӯмаки тиббӣ ҳоло бозигари дастаи Сардор омода мешавад то рақобатро давом диҳад. ин партофт ҳам натиҷа надод. ва тавре мо шумо мебинем бо ҳамин туба аз майдон берун мешаваду имкони идома додани ҳуҷум барои дастаи Сардор ба тариқи дигар ҳоло пайдо хоҳад шуд. яъне боз ҳам як вазъияти стандартии дигар онҳо кор карданд. ин чорумин зарбаи кунҷии онҳо аст. ҳоҷиакбар Узоқов дар назди тӯб ирсоли хело баланд ва мо шумо тавре дидем ин талошҳо ҳеҷ самаре наоварданд. беқоида вайрон кунӣ тавонистанд аз бозигари барқчӣ дар ҳолати қаблӣ футболбозони мизбон тӯбро гиранд. Баҳруман Азимов гузариши ӯ ва қоидаи боз инҷо вайрон мешавад. ҳамчунин ба эҳтимоли зиёд корти зард ба футболбози дастаи барқчӣ ҳам нишон дода мешавад. бале мо шумо тавре мебинем дар ҳолати қаблӣ иштибоҳ кард Абдуллоҳ Шаропов ва баъд аз қоида вайронкунӣ ин футболбози ҷавон ба ӯ ҳоло корти зард нишон доданд. суръаташ кифоягӣ накард то пеши роҳи Баҳруман Азимовро гирад ва Абдуллоҳ Шарипов баъд аз ин рафта ба ӯ бархӯрд. ба бахти ӯ бояд бигӯем ки ин қоида вайронкунӣ берун аз ҷаримагоҳ буд.
аз ин ҳолат имкони иҷрои зарбаи рост ҳам ҳаст. ҳоло хоҳем дид ки ҳоҷи акбар узоқов чӣ гуна ин зарбаро иҷро мекунад. албатта кунҷ камтар тезтар аст, аммо кӯшиши иҷрои зарбаи рост шояд сурат гирад. На, ту аз девори дифоӣ намегузарад. мумкин буд ки ҳоҷи акбар узоқов дар ҳолати қаблӣ андаке беҳтар бозӣ кунад, вале тавре мо дидем зарбаи задаи ӯ ба девори дифоӣ расида баргашт. хуб, боз ҳам зарбаи кунҷӣ аст ба нафи дастаи сардор. ва бубинед то рафт партофтҳо хатарноктар мешаванду баъд аз он зарбаҳо низ метавонанд боз мушкилиҳои иловагӣ барои тими сардор ба миён оранд. ва мо тавре дидем дар ҳолати қаблӣ расул файзов зарба зад ки зарбаи задаи ӯ хело баланду ноаниқ буд. Стенка, бачок! Саман! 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 Ва Саман! шумораи қоидавайронкуниҳо аз сӯи футболбозони дастаи барқчӣ хело зиёд аст дар нимаи аввал. ва ҳоло мебинем ки ин бор аз вазъияти стандартӣ бозигари дигари сардор чӣ гуна инсоли тӯбро анҷом медиҳад. хело партофти хатарнок буд. мубориза давом дорад ва довар рафти бозиро манъ мекунад. қоидавайронкунии расул файзовро ба эътибор гирифт наврӯз воҳидов. зарбаи бисёр қавӣ дорад муҳаммадраби раҳматуллоев ва аксари вақт тавре мо мебинем бо як ирсол тӯбро тақрибан метавонад то назди ҷаримагоҳи ҳариф равон кунад, яъне аз нимаи майдони худ то ба нимаи майдони ҳариф ӯ бе ягон мамнуият тӯбро ирсол карда истодааст. расул файзов партофти ӯ ба канори рост. ҳоҷи акбар узоқов акнун ин партофт тавре мову шумо мебинем ҳеҷ натиҷае намедиҳад. аксари вақт намин гуна ирсолҳо барои тими сардор ҳеҷ нафе нарасонида истоданд ва агар мо боз ҳам баргардем ба ҳамон бозиҳое ки қаблан хуб буд бо иштироки ин тим, онҷо чунин партофтҳо кам буданд. бештари вақт тавассути таркиббороиҳо, бозигузориҳо, пасҳои кӯтоҳу миёна ба якдигар, ташкил кардани ҳар гуна секунҷаҳо дар канорҳо ва бо ин роҳ кушодани мавқеъҳои навбанави холӣ дар ҷаримагоҳи ҳариф ҳамлаҳои худро шогирдони Рустам Хоҷаев ба роҳ мемонданд ва аз ин ҷиҳат ҳам онҳо хело фарқ мекарданд бо ҳарифони дигар. тавре мо дидем дар ин ҷо акнун боз идомаи талошҳои футболбозони дастаи барқчӣ ба назар мерасад. пай дар ҳам зарбаҳо дида шуд. ҷовидон хушвақтов дар лаҳзаи қабли зарба зад ки пешироҳи зарбаи ӯро гирифтанд.
Азизбек Далиев дар ин мубориза комёб мешавад, вале баъдан тӯбро аз даст дод. ҳамдастоваш боз ҳам тӯбро соҳиб шуданд ва бубинед ки инҷо акнун ба тӯб расида натавонист ҳамлагари марказии дастаи барқчӣ Дубир Амин. дар оғози ин ҳамла Дубир Амин шонси бисёр хуб дошт. маҳз ҳамин ҳолатро дар назар доштем. бубинед ӯ зарба зад, вале тӯб ба бозигари дастаи Сардор расида баргашт. вуҷуд доштани офсайдро боз ҳам ба эътибор мегирад сардовари рақобати имрӯза. маълум мешавад ки Дубир Амин сараввал дар ҳолати офсайд буд, баъдан ба қафо баргашта. ба ин тартиб бубинед аз офсайд кӯшиши дурӣ ҷустан ва ё раҳӯй пайдо карданро дарёфт кард, вале доварон ин чизро ба эътибор гирифта тавонистанд. ва бо ҳамин ҷаҳду талошҳои навбатии бозигарони дастаи Сардор ҳеҷ самаре намеорад. болотар дар мавриди мавқеъгирии ин ду тим дар ҷадвали мусобиқа ишора кардем. бояд бигӯем ки барқчӣ 6 имтиёз дораду дар зинаи 8 аст. Сардор бо 5 имтиёз дар зинаи 9 қарор дорад. поёнтар аз онҳо Эсхатову Истарафшан ҳастанд ки ҳар кадоме 3 имтиёзӣ доранд ва дар зинаи охирин дастаи парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд мавқеъ гирифтааст. парвоз ва Истарафшан ду дастае ҳастанд ки токунун аслан ягон ғалаба надоранд. Эсхата як пирӯзиву 4 бохт дорад. Сардор як ғалабаву 2 мусови 2 бохт. ба умуман чаро дар қисми поёнии ҷадвали мусобиқа қарор гирифтани ин тимҳоро аз рӯи ҳамин натиҷаҳо низ худатон дуруст дарк карданатон мумкин аст. меҳрон мадаминов дар лаҳзаи қабли тавре мо шумо дидем садгузории ноҷо дошт. аз ин сабаб рафти бозиро боз доштанд
ва қоида вайронкунии ӯ ба эътибор гирифта шуд. вақти асосӣ дар нимаи якум хотима ёфта, 3 дақиқа вақт илова шуд. хело партофти баланд ва бубинед ки чӣ гуна бо сар зарба мезанад Баҳруман Азимов, аммо каме хато рафт. зарбаи ӯ ирсоли тӯб аз канори рост бисёр олӣ буд. дар лаҳзаи қаблӣ агар хато накунам Абубакр Сулаймонов он партофтро анҷом дод ва Баҳруман Азимов бо сар кӯшиш кард тӯбро ба дарвоза рост равон намояд, аммо каме хато дида шуд. каме нофаҳмӣ акнун байни бозигарони дастаи Сардор буд дар лаҳзаи қаблӣ байни дарвозабон ва ҳамчунин дифогар. бибинед аз ин ҳолат истифода бурда фишор меоранд футболбозони Барқчиву тӯбро қариб буд гиранд ва ҳамин таврам мешавад. вазъияти хатарноки навбатӣ ба миён омад. чӣ гуна имконият, шонс аз даст нарафтааст. зарбаҳо пайдар ҳам ҳастанд, аммо дар ниҳояти кор акнун ин вазъиятро яке аз дифогарони Сардор бартараф кард. ин Миркомил Лоқаев буд ва мо тавре мебинем дар лаҳзаи қаблӣ аслан иштибоҳ аз сӯи Ёқубҷон Ахмедов сурат гирифт. маҳз ӯ дар ҷаримагоҳи худ дар он бурзае ки буд тӯбро бой дод. Қамариддин Ғаффорзода онҷо тӯбро соҳиб шуд. бубинед дар ҳамин ҳолат ва чӣ тавр баъдан мо ҳамлаи бисёр хатарноки дастаи Барқчиро дидем ки аз чунин фурсати хуб Қамариддин Ғаффорзода ҳам дуруст истифода бурда натавонист ки аз тӯҳфае ки ҳариф карда буд бехато истифода бурда ба натиҷаи зарурӣ ноил шавад. тӯбрабои навбатӣ дар маркази майдон ин дафъа аз Абубакр Сулаймонов тӯбро мегиранд футболбозони дастаи Барқчӣ. ҳамлаи онҳо идома меёбад. Азизбек Далиев ирсоли тӯб, вале ин партофт натиҷа надодааст то кунун. ман имрӯз бозие ки Азизбек Далиев нишон медиҳад чандон хуб нест. ва бо ҳамин тамом дақиқаҳои илова кардаи сардовари ин дидор Наврӯз Воҳидов ҷамъбаст шуду ӯ ҳам садоиштаки худро баланд кард. дастаҳо бо ҳисоби 0-1 ба танаффус мераванд. Барқчӣ ҳоло дар баробари Сардор пешсаф аст.
Bedavaya zamı katılan. Doğru mu? Hafif oyun ortasında.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، این ورزشگاه تالکو آرنای شهر ترسونزاده است و در این میدان امروز دسته های سردار شهر ترسونزاده و بخشی شهر حصار در دوره بازی های دور ششم لیگ عالی و مسافه هم می روند. طور در آغاز گزارش اشاره کردیم می توان گفت یک دربی یا شهرآوردی بسیار خوبی وادی حصار را با اشتراک این دو دسته ما و شما امروز انتظار بودیم. واقعا هم آن انتظاری های ما رو نیمه اول برآورده کرد، چون یک بازی بسیار خوب و دیدنی هجومکار رو از هر دو جانب دیدیم. اکنون در ادامه باز رقابت چگونه صورت میگیرد برای ما دقیقه باقی مانده قسم دوم نشان میدهند. سردار بسیار فعالانه نیمه دوم را آغاز کرد. اینجا ضربه کنجی به فایده آنها تعیین می شود. حالا خواهیم دید که در ادامه تلاش های خود شاگردانی رستم خوجاєв باز به کدام نتیجه ها نائل می شوند. پرتافتی تو به داخل جریمه گاه بود و این وضعیت اکنون با همین رفع شد. خب با آغاز قسم دوم هیئت های هر دسته را یک بار دیگر برای شما معرفی میکنم. این بار از دسته مهمان از برقچی حصار بیاید آغاز کنیم. محمد ربی رحمت اللهیف در خط دروازه، فوتبالبازان خط دفاع فخرالدین احتموف، قمرالدین غفارزاده، دلاور جمشیدزاده و همچنین طور ما شاهد میشویم از کنارها در این تیم دو نفر دیگر عزیزبک دلیف با همراهی مهران مدامینوف بازی دارند. در مجموع با استفاده از سه دفاعگری مرکزی و دو نفر دیگری که از کنارها میتوانند در لحظه ضروری به آنها کمک کنند بازی تیم برقچی بر راه مانده شده است. جای یادآوری است که مهران مدامینوف در آغاز نیمه اولی بازی بعد از آسیب گرفتن محمد کمال دفاعگری مرکزی تیم برقچی به میدان برآمد. خوب داورچی اشاره میکند ضربه کنجی به فایده دسته برقچی اینجا نوروز واحدوف تعیین کرد. خوب نیم محافظتگران جاویدان خوشوقتوف، آنان ژایروس و اسلام زویرف هستند. حملهگران عبدالله شراپوف و دوبی رامین. سرمربی دسته الفبک براموف. ضربه کنجی دسته برقچی رو میبینیم، بعدا در برای هیئت دسته سردار هم گفته میگذاریم. این دومی ضربه کنجی فوتبالبازان دسته برقچی است. در قسم یکم اصلا 5-1 بود شماره ضربه های کنجی. ارسال توپ به سوی دلیف نتیجه نداد و حالا هجومی بسیار خوبه رو با اشتراک دسته سردار دیدن همان ممکن است. صورت افزایی بسیار خوب از کنار چپ، توپ رو نگاه می‌دارند، بعداً ارسال توپ، اما این وضعیت طور ما و شما دیده استودیم از سوی آنان ژایروس برطرف کرده شد. خوب در خط دروازه دسته سردار قربانعلی بابایف بازی دارد. فوتبالبازان خط دفاع میرکومیل لوقایف، یعقوب جان احمدوف، جعفر اسماعیلوف و شاهین عباسیان هستند. نیم محافظتگران حاجی اکبر اوزاقوف، رسول فایزوف، احمد جان شویف و ابوبکر سلیمانوف می باشند. حملهگران بهرامن عظیموف و عزیزبک سلطانوف هستند. سرمربی رستم خوجاєв. اینجا امکانیتی بسیار خوب و ضربه از سوی دروازه بود، لیک نه آنقدر ضربه قوی از سوی بازیگری دسته سردار. همچنین بعداً کمی برخورد با فوتبالبازی حریف هم داشت در لحظه قبلی شاهین عباسیان. شاهین عباسیان فوتبالباز ایرانی است که در هیئت دسته سردار بازی دارد و ما در این موسم الکی یک گل او را دیدیم. بعد دروازه دسته خوجند در همین میدان او توانسته بود گل دومی دسته سردار را به هدف رساند. اصلا دفاعگری کناری است ولی پیوسته به هجوم ها همراه می شود، یعنی خیلی خوب در خط حمله به همتیمانش اصلا او کمک می رساند. و شاهین عباسیان در لحظه قبلی طور دیدید ضربه اخیر را اجرا کرد. ارسال توپ به کناری راست. اینجا داورچی اشاره میکند قاعده بازی ویران شده است در برابر شاهین عباسیان.
иштибоҳ аз сӯи диловар ҷамшедзода буд. ҷои ёдоварист ки голи ягонаи дастаи барқчӣ дар рафти қисми якум аз сӯи Ислом Зоиров ба ҳадаф расонида шуд. ва дар маҷмӯъ агар мо ҳисоб кунем, барқчӣ 3 гол зад дар қисми аввал, дутои онро Дубирамин ба ҳадаф расонд, аммо он 2 гол бо сабаби оне ки офсайд буд бекор карда шуданд. танҳо як голи садаи Ислом Зоиров ба қайд гирифта шуд. дар маҷмӯъ агар нимаи аввалро шумо тамошо карда натавониста бошед, ман мехостам чанд ҷумлаи умумӣ гуфта бошам, то тасаввурот барои шумо, мақсад он гурӯҳи мухлисоне ки ҳамакнун ба назди экранҳои телевизион нишаста ҷараёни ин бозиро тамошо мекунанд пайдо шавад. гап дар бораи ин меравад ки бозиро хело фаъолона барқчӣ оғоз кард, ҳуҷумҳои хатарнок, вазъиятҳои бисёр хуб бо иштироки дастаи мазкур ба миён омад. инҷо тӯб дар майдон боқӣ мемонад. Далиев як илоҷ карда ба тӯб расид, ирсоли тӯб аз сӯи ӯ. ҳоло ин вазъият акнун бартараф мешавад ва баъдан мо силсилаи голҳои барқчиро дидем, аммо тавре гуфтем аз он 3 гол дутояш бекор карда шуд, масалан ҳамон 2 голе ки Дубирамин ба ҳадаф расон. голи якуми ӯ бисёр олӣ буд, аз дур бо як зарбаи қавӣ тӯбро ба дарвоза ҷо кард, аммо маълум шуд ки онҷо офсайд вуҷуд доштааст. ва умуман агар имкониятҳои хуби голзаниро баҳо диҳем, барқчӣ ғайр аз голи задааш боз ҳадиақал 2 фурсати дигари бисёр хубро аз даст дод. барои Сардор ҳам фурсатҳо ба миён омаданд, аммо Баҳруман Азимов, Азизбек Султонов ва чанд бозигари дигари ин тима аз фурсатҳои худ дуруст истифода карда натавонистанд. агар аҳамият дода бошад, ҳоло ним муҳофизатгарии марказии дастаи барқчӣ доимо ба қафо баргашта ба хатти дифои марказ кӯмак карда истодааст. Онана Жайрус иштибоҳҳо пай дар ҳам аз ҳар ду ҷониб ҳастанд. аслан Далиев тӯбро нигоҳ медорад. дар оғози мавсими гузашта хотиратон бошад, Азизбек Далиев хело хуб чемпионатро шурӯъ карда буд ва ҳатто дар қатори нишонзанҳои беҳтарин қарор дошт. вале дар оғози ин мавсим ҳоло Азизбек Далиев дар сатҳе ки қаблан бозӣ мекард ҳунарнамоӣ накарда истодааст. ба ҳар ҳол футболбози ҷавон аст, беҳуда ба ӯ эътимод ва бовар карда дастбанди капитаниро надоданд дар дастаи барқчӣ ва шояд Далиев баъдан боз метавонад ҳунару маҳорати хуби худро нишон диҳад. Жайрус аз ҷаримагоҳи дастаи барқчӣ тӯбро берун кард. Сулаймонов тӯбро аз даст медиҳад ва дувар ишора дорад ки бозӣ бояд давом ёбад. партофти бисёр хуб, аммо имкон нест барои тӯбро гирифтан ба Ҳоҷи Акбар Узоқов. ҷои ёдоварист ки бозиҳои даври шашуми Лигаи Олӣ дирӯз бо 2 бозии бисёр ҷолибу дидани Регартадас Вахш, Истиқлол Хуҷанд оғоз шуд. Регартадас дар хонаи худ дар ҳамин майдон 3-2 пешсафи ҷадвал Вахши шаҳри Бохтарро мағлуб кард. Истиқлол бошад дар баробари Хуҷанд тавонист 2-1 комёб шавад. барои Хуҷанд ин аввалин бохт дар мавсими кунунӣ буд. Ислом Зоиров зарбаи задаи ӯ бартараф мешавад. Далиев пас ба марказ. ҷовидон Хушвақтов ирсоли бисёр хуби ӯ, вазъияти хатарнок аст, аммо ин имкон ҳоло аз даст рафт, вале қисман боз метавонистанд бозигарони барқчӣ агар каме дақиқтар ҳаракат мекарданд дар ҳамон лаҳза мавҷи дуюми ҳамларо ба роҳ монанд, аммо партов тавре мо дидем натиҷа надод. Сулаймонов
ва ин партофти ӯ аслан ҳеҷ натиҷае намеорад. хуҷанд дар дақиқаҳои иловагии рақобат бо Истиқлол тавре ишора кардем мағлуб шуд. имрӯз бошад барномаи бозиҳои даври шашумро ду рақобат идома медиҳанд. яке аз онҳо дидори Сардору Барқчӣ аст ки мо шумо дар пахши мустақим тамошо карда истодаем ва ҳамчунин ин лаҳзаҳо дар варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти кишварамон дар шаҳри бостонии Хуҷанд дидори дастаҳои парвоз ва ҳосилот идома дорад. паси Шоҳин Аббосиён ба Азизбек Султонов. партофти Султонов натиҷа надод. ҳоҷи Акбар Узоқов ва инҷо Диловар Ҷамшедзода хело хуб бозӣ мекунад. дар ду ҳолат тӯбро аз ҷаримагоҳ берун кард ин дифогари қоматбаланди дастаи Барқчӣ. тӯбро аз майдон берун мекунанд бозигарони дастаи Барқчӣ ва чунин ба назар мерасад ки аслан онҳо аз ин чиз ҳеҷ нигаронӣ ҳам надоранд. ҳар қадаре бошад вазъиятҳои стандартӣ метавонад ба нафи Сардор таъин шавад, аммо Сардор аз инҳо истифодаи босамар намекунад то ин лаҳза. албатта бозӣ бояд давом ёбад. Аҳмадҷон Шоев гузариши бисёр хуби ӯ ва баъдан зарбае ки ин футболбози ҷавон иҷро мекунад. тавре дидед аз паҳлӯи дарвоза гузашт. ҳаракатҳои бисёр ҷолибе дошт Аҳмадҷон Шоев дар лаҳзаи қаблӣ. ҳоло такроран диданатон мумкин инҷо тӯбро чӣ гуна соҳиб шуду баъдан то марзи ҷаримагоҳ рафт ва баъдан ин зарбаро иҷро кард. мухлисони маҳаллӣ каме бедор мешаванд ва акнун дастгирии тими Сардорро боз ҳам бештар карда истоданд. Меҳрон Мадаминов талошҳои ӯ дар лаҳзаи қаблӣ натиҷа надод ва боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки футболбозони дастаи Сардор. Баҳруман Азимов Аҳмадҷон Шоев партофти бисёр олиро анҷом медиҳад ва мо шумо тавре мебинем ин вазъият бартараф мешавад. шонси бисёр хубро Ҳоҷи Акбар Узоқов дар лаҳзаи қаблӣ аз даст дод. бубинед чӣ гуна бо як пас аз байни 3-4 футболбози ҳариф тӯбро гузаронд Аҳмадҷон Шоев. албатта каме баъд аз бархурд афти дар ҷаримагоҳи ҳариф Ҳоҷи Акбар Узоқов, аммо онҷо маълум буд ки ягон ҳолати қоидавайронкунӣ нест. Баҳруман Азимов пас ба канор Азизбек Султонов идомаи талошҳои бозигарони Сардор ва бубинед инҷо оромона ин ҳолатро бартараф мекунад Муҳаммад Раби Раҳматуллоев. ду бозии дигаре ки дар доираи рақобатҳои ин давр бояд сурат гиранд, ин бозиҳо бо иштироки Равшан ва клуби марказии варзиши Артиш аст ки пагоҳ дар шаҳри Кӯлоб сурат мегирад ва баъдан рақобати Истаравшану Эсхата. бо ин бозиҳои ҷолибу диданӣ рақобатҳои даври шашум хотима меёбанд. вазъияти хатарнок аст ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф кард. бубинед ғайриинтизор барои дифогарони Сардор боз ҳам ҳолате ба миён меояд ки футболбози ҳариф як ба як мебарояд, аммо дар лаҳзаи қаблӣ воқеан ҳам аз фурсати худ дуруст истифода бурда натавонист футболбози Барқчӣ. каме дактар ҳаракат кардан дар ин ҳолат метавонист боис бар он шавад ки мо шумо голи дуюмро бубинем. ва таваҷҷӯҳ кунед ба ин гузарише ки аз сӯи Меҳрон Мадаминов буд. боз ҳам дифогарони дастаи Сардор пай набурданд, сари вақт
муқобилият ҳам накарданд ва аслан фикр карданд ки он ҷо ҳолати офсайди сунъиро ба вуҷуд оварданд ки шояд ин гумону гӯем тасаввуроти онҳо вобаста ба ҳолати қаблӣ иштибоҳ буд ки мо шумо дидем чӣ гуна аз паси дифогари ҳариф фирор карда ба мавқеи озод баромад ва зарбаи задаи ӯро Қурбоналӣ Бобоев бартараф кард. Умуман Қурбоналӣ Бобоев як ҳолати дигари монанд ба инро дар нимаи аввал ҳам хотиратон бошад бартараф карда буд. онҷо туп ба рӯи дарвозабони бо таҷрибаи дастаи Сардор расид. акнун шонс барои дастаи Сардор метавонад ба миён ояд. Азизбек Султонов гузариши бисёр хуби ӯ, идомаи ҳуҷум, вазъияти хатарнок идома дорад. Зарбаро мебинем ё на? Бале, зарба ҳаст, аммо ин зарба хато ва ҳамзамон бо ин офсайдро ҳам акнун ба эътибор мегиранд. бори дигар метавонед бубинед дар ана ҳамин лаҳза вақте ту ба назди Азизбек Султонов омад, аллакай ин футболбоз дар ҳолати офсайд буд. ҷо ёдоварист ки дар ҳафтаи оянда аллакай бозии даври ҳафтум баргузориаш дар нақша аст. сипас мо аслан дар маҷмӯъ агар бигирем дар аввали моҳи июн нимаи аввали мавсим дар чемпионати муҷам баҳс мешавад. аммо фаромӯш бояд накунем ки имсол рақобатҳои ҷоми кишварамон хело барвақт шурӯъ мешаванд. аз охири моҳи май сар карда бозиҳои марҳилаи асосӣ, яъне марҳилаи 8 якниҳоӣ шурӯъ мегарданд. миёнаи ҳафтаи сипаришуда бозиҳои даври якуми интихобӣ баргузор шуд бо иштироки 16 дастаи лигаи якум. 8 даста ба марҳилаи дуюми интихобӣ роҳ ёфтанд. аз миёни ин 8 даста баъдан танҳо ба 4 тим имкон даст медиҳад то ба марҳилаи асосӣ бароянд ва ин 4 тими лигаи якум ҳамроҳ бо 12 дастаи лигаи олӣ дар маҷмӯъ 16 тими иштирокчии даври 8 якфинали ҷоми Тоҷикистонро ташкил хоҳанд дод. ин мавсим шурӯъ аз бозиҳои 8 якниҳоӣ рақобатҳо дар ҷоми кишвар аз бозиҳои рафту баргашт иборат ҳастанд. тағйироти аввалин дар ҳайати дастаи Сардор. Некрус Зокиров бо рақами 11 ба майдон мебарояд. ба ҷои Азизбек Султонов ӯ бозиро акнун давом медиҳад. Некрус яке аз он футболбозоне аст ки ин мавсим дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин қарор дорад. ва Ёқубҷон Ахмедов ҳамчунин аз майдон гирифта шуд. Муҳаммад Исоқов бо рақами 44 акнун бозиро давом медиҳад. Муҳаммад Исоқов узви дастаи олимпии кишвар аст ки мо иштироки ӯро дар бозиҳои мусобиқаи 3 миллат ки дар кишвари ҳиндустон дар рӯзҳои таҷлил аз умуман агар дақиқтар бигӯем дар рӯзҳои байналмилалии фифа сурат гирифта буд. дар охири моҳи март шоҳид шуда будем ва ҳамроҳи боз чанде аз бозигарони дигари тимҳои Сардору Барқчӣ аз бошгоҳи дигар аз ҳосилот Регартада аз футболбозон буданд ва дар маҷмӯъ дастаи олимпии кишварамон бо роҳбарии Мубин Эргашев дар он мусобиқа пирӯзӣ ба даст овард. тубрабои бисёр хуб, аммо баъдан аз Меҳрон Мадаминов тубро гирифтанд. инсоли навбатии тӯб ба канор. Шоҳин Аббосиён партофти ӯ вале каме баландтар. ирсол аслан ноаниқ иҷро шуд аз сӯи
легионери эронӣ ва дар натиҷа ба футболбозони барқчӣ муяссар шуд ки ин ҳама хавфу хатарро аз назди дарвозаи худ дур кунанд. имрӯз хеле хуб бозӣ карда истодааст Диловар Ҷамшедзода. чандин вазъиятҳои хатарнокро масъул бартараф кард. дар қисми якум махсусан яксадгузории бисёр хуби ӯро дида будем. айнак дар нимаи дуюм ҳам чандин вазъиятҳои хатарнокро ин футболбоз бартараф карда истодааст. ва бубинед ки акнун чӣ ҳолати бисёр ҷолибе ба миён меояд, аммо баҳруманд азимов аз фурсати доштааш истифода карда натавонист. бисёр паси хуб буд аз сӯи Абубакр Сулаймонов. зарбаи задаи баҳрумандро дарвозабон бартараф кард. Далиев ба қафо пас медиҳад. Ислом Зоиров аз Ҷовидон Хушвақтов дигар бора тӯбро қабул кард. ва ҳоло талошҳои бозигарони дастаи барқчӣ барои роҳандозии ҳамла натиҷа надод. ва шонси навбатӣ барои тими Сардор боз ҳам аз даст меравад. ҳоло кӯмаки тиббӣ мерасонанд ба бозигари дастаи барқчӣ ва баъд аз чанд лаҳза бозӣ бо иштироки ин ду тим бояд давом ёбад. ҳоло боз ҳам идомаи ҳамлаҳоро бо иштироки дастаи Сардор мо шумо дида истодаем. асад зиёд барқчӣ ақибнишинӣ кард ва мо тавре мебинем бар асари ин ба ислоҳ пассивии онҳо ё ҳамон камфаъолияшон ҳариф пурра ташаббусро ба дасти худ гирифтааст ва доимо вазъиятҳои хатарнокро кӯшиш карда истодааст ба миён орад ва ҳарчи зудтар албатта шогирдони Рустам Хоҷаев мехоҳанд ҳисобро баробар кунанд.
аҳмадҷон шоев ҳоҷи акбару зоқов ба марказ меравад ва боз пас ба капитани даста расул файзов. расул файзов давоми солҳои охир дар лигаи олӣ бозӣ намекард. ӯ охирин дафъае ки дар лигаи олӣ буд узви дастаи регал талас буд. ҳоло вазъияти хатарнок аст, аммо некрус зокиров маҷбур мешавад аз ҷаримагоҳ берун барояд, чун эҳсос мекард ки футболбози ҳариф имкони садгузорӣ дорад ва ҳеҷ гӯем фурсате барои зарбазанӣ барои ӯ пайдо намешавад. аҳмадҷон шоев дар маркази майдон акнун бештари вақт дар нақши нафаре аст ки созмондиҳандаи асосии вазъиятҳои хатарнок мебошад. шоҳин аббосиён партофти тӯб аз сӯи ӯ ва дарвозабон сари вақт аз мавқеи худ берун мебарояд. муҳаммад раби раҳматуллоеву ин вазъиятро бартараф мекунад. ба оҳистагӣ агар муҳаммад раби раҳматуллоев дар ҳамин як сатҳ бозӣ карданро давом диҳад, ҷои ёдоварист ки ӯ метавонад ҳатто дарвозабони рақами яки дастааш ҳам шавад, зеро кӯҳае готсон солини зиёд аст дар лигаи олӣ мо бозӣ мекунад, синни солашам ба ҷое расидааст ва шояд ба оҳистагӣ фурсати он мерасад то дар барқчӣ ба дарвозабони маҳаллӣ ба нафаре ки дар оянда метавонад рушд кунад ва пешравиҳои назаррас дошта бошад имконият медиҳанд. ва умуман дар мавзӯи дарвозабонҳо як чизи муҳими дигарро бояд қайд кунем ки назар ба мавсими гузашта имсол шумораи дарвозабонҳои маҳаллиамон дар лигаи олӣ хеле зиёд шуд. мавсими гузашта ба шумор як ё ду дарвозабонро ҳисобида намон мумкин буд ки дар ҳайати дастаҳои лигаи олӣ пайваста бозӣ мекарданд. аз ҷумла дарвозабони ҳосилот ва ҳамчунин агар хато накунам дарвозабони тими истарафшан буд. баъдан ин мавсимро агар мо муқоиса кунем дар бисёре аз дастаҳо дарвозабонҳои маҳаллӣ шонс пайдо карда истоданд ва онҳо ҳам худро кӯшиш мекунанд хуб нишон диҳанд. дубир амин имрӯз аз майдон бегол мебарояд, аммо воқеан ҳам ду голи задаи ӯ тавре мо гуфтем бо сабаби офсайд бекор карда шуд. ба ҷои ӯ ба майдон футболбози дигар баромада истодааст ва тавре мо шумо дидем Фредрик Асанте акнун рақобатро давом медиҳад. ҷолиб ин аст ки ҳар ду ҳамлагарони марказии дастаи барқчӣ аз нигоҳи қавиҷустагӣ ва қоматбаландии худ ба ҳамхело шабеҳанд ва барои дилхоҳ ҳарифон ин ду нафар мушкилиҳои муайянеро ба вуҷуд меоранд. дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо дидем сари вақт пеши роҳи ҳамлаи ҳарифро Онана Жайрус гирифт. тӯб аз майдон берун шуд. боз як зарбаи кунҷии дигар ба нафъи дастаи Сардор. ин ирсоли тӯб ҳам натиҷа надод.
як ҳамлаи дигари ҷолиб бо иштироки футболбозони дастаи Сардор. Акнун инҷо фурсати гузоштани нуқтаи охир ба ин ҳамлаҳо намерасад ба ҳуҷумҳои зиёде ки дастаи Рустам Хоҷаев ба роҳ мемонад. вақт кам боқӣ монда истодааст, аммо ин ҳама ҳуҷумҳо ва талошҳое ки Сардор дорад баёнгари он аст ки даста воқеан ҳам заҳмати зиёд мекашад то ин ки ҳисобро баробар кунад. акнун то куҷо онҳо комёб мешаванд ва оё воқеан ҳам метавонанд гӯли ҷавобиро ба ҳадаф расонанд ё на, вақт нишон медиҳад. аммо таҷрибаи бозиҳои охир дар лигаи олӣ баёнгари он аст ки то ба охир муборизаҳо ҷараён дорад ва ҳатто ҳолатҳое буд ки дар дақиқаҳои поёнӣ мо куллан як дигаргуниро дар бозиҳо медидем. аз ҷумла дар рақобати гузашта тавре гуфтем барқчӣ муқобили Сарафшан тавонист маҳз дар замони изофӣ дар дақиқаҳои иловагӣ дактараш ғалабаро ба даст орад. партофти тӯб ба ҷаримагоҳи дастаи Сардор ва бо ҳамин тавре мо мебинем тӯб аз майдон берун мешавад. хуб, боло тавре мо мебинем корти зард ба Муҳаммадраби Раҳматуллоев нишон дода шуд барои вақтро кашол додан. Муҳаммадраби Раҳматуллоев инҷо огоҳӣ гирифт. ҷои ёдоварист ки дар аввал аслан доварон тибқи қоидаи нав тавре медонед огоҳ мекунанд футболбозонро, баъдан боз дар сурати такрори хато зарбаи кунҷӣ метавонад ба нафъи ҳариф таъин шавад ва сипас ҳолатҳое ҳаст ки албатта ҳатман бо корти зард ҳам ҷазо медиҳанд барои вақтро кашол додан. Меҳрон Адаминов тӯбро аз даст дод. акнун маҷбур аст ба қафо баргардаду ба ҳамтимонаш кӯмак кунад. Сзади! Ади! Давай, пака! шонси навбатӣ барои Сардор. аут ба нафъи дастаи Сардор таъин шуд. андаке норозигии Исломзоировро мо шумо дар ҳолати қаблӣ дидем. Хорош, Доля, еще! дар ҳати дастаи барқчӣ мо шумо ҳоло тағйиротҳоро дар ин дақиқаи охир надидем. шояд барои оне ки каме бозӣ даста беҳбудӣ бахшида шавад ва каме онҳо фаъолтар шаванду пеши роҳи ин ҳама фишороварии доимии ҳарифро гирифта тавонанд, дар майдон будани қувваи тозае ҳам мумкин аст кӯмак расонад.
аммо мо тавре мебинем пайваста Сардор ҳуҷум мекунад, пайваста туп дар ихтиёри онҳо аст ва доимо дастаи мизбон кӯшиш карда истодааст имкониятҳои хуби голзаниро барои худ муҳайё созад. Узоқов инҷо партофти хуби ӯ, аммо дарвозабон пешдастӣ мекунад ва тавре мо дидем тӯбро Муҳаммадраби Раҳматуллоев инҷо ба даст овард. хуб, Муҳаммадраби Раҳматуллоев ишора мекунад ки ҳариф ба ӯ бархӯрд дар ҳамон лаҳза. Мо бошад имкон дорем инро санҷида бароем. анам инҷо ростӣ бо даст албатта ҳаракат аз сӯи Некрус Зокиров ҳаст, аммо ин дӯстони гиромӣ ҳеҷ гуна қоидавайронкунӣ нест. Маслан тақрибан бархӯрде ҳам набуд. каме ба ҳамдастаи худ расид Муҳаммадраби Раҳматуллоев, вале ин ҳам фикр мекунам ҳисобида намешавад. Bileş tamam. Ona yok. ва бубинед ҳар тубе ки бозигарони барқчӣ бармегардонанд то миёнаи майдон ин туб меояд, дарҳол онро футболбозони Сардор баъдан соҳиб мешаванд. умуман он як тағйироти иҷбориро агар дар қисми якум ба ҳисоб гирем ва тағйироти дигаре ки болотар буд ба ҷои Дубирамин ба майдон баромадани Фредрик Асантеро баҳо диҳем, пас тағйиротҳои дигари худро тавре мо шумо дида истодаем то кунун дастаи барқчӣ истифода набурдааст. бале, довар маҷбур аст инҷо қоидавайронкуниро ба эътибор бигирад, зеро дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозӣ зидди Расул Файзов вайрон карда шуд. хуб, дар курсии бозигарони эҳтиётӣ дастаи барқчӣ киё ҳастанд? дарвозабон Коае Готсон, ҳамчунин дифоъгарон Ҷонибек Ҳодизода, Шоҳи Мардон Ҳасанов, Меҳрубон Ғаффорзода, ин муҳофизатгарон Баҳодур Назарзода ва Зарифзода. ҷои ёдоварист ки дастаи барқчӣ баъзе мушкилиҳои калони кадрӣ дорад, аз ҷумла аз тавре мусоҳибае ки сармураббии ин тим Алифбек Беромов дар даври гузашта дошт маълум мешавад. се тан аз бозигарони муҳими ин тим бо сабаби осеб доштанашон дар бозиҳои охир иштирок накарда истодаанд. акнун ду тағйирот дар ҳайати дастаи барқчӣ. Аз майдон гирифта мешавад Ҷовидон Хушвақтов ва ба ҷои ӯ Баҳодур Назарзода мебарад бо рақами 18. ҳамчунин Зарифзода ҳоло ин лаҳзаҳо ба ҷои Меҳрон Мадаминов вориди майдон мешавад. ба ин тартиб метавонем бигӯем ин тағйироти ба ислоҳ дукарата аст барои Меҳрон Мадаминов, чун худаш дар қисми аввал ба ҷои ҳамдастаи осеб гирифтааш вориди майдон шуд ва инак ба ҷои ӯ ҳамтими дигараш бар саи рақобат ворид мегардад. ин ду футболбоз қаблан дар чемпионати ҷаҳон дар ҳайати дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвар иштирок карда буданд.
аҳмадҷон шоев дар лаҳзаи қаблӣ хато кард ва иштибоҳи худро албатта хело хуб дарк ҳам намуду зуд аз футболбози ҳариф узр пурсид. талошҳои бозигарони Сардорро ҳоло мебинем, аммо бисёр мушкил буд дар канор ва акнун ба фикрам тағйироти навбатӣ сурат мегирад. Он дар ҳайати дастаи Сардор шояд бошад. бале, ду нафар дар ҳайати дастаи мазкур ҳам иваз мешаванд. аз майдон гирифта шуд рақами 63 Абубакр Сулаймонов ва ба ҷои ӯ бо рақами 9 ба майдон Иброҳим Зокиров баромад. Баҳруман Азимов рақами 21 ҳамчунин аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ Асилбек Норбоев футболбози легионер аз Ӯзбекистон рақобатро давом медиҳад. дар маҷмӯъ то кунун агар мо баҳо диҳем 4 футболбоз дар ҳайати дастаи Сардор иваз шуд. дар курсии бозигарони эҳтиётии ин тим боқӣ мемонанд дар узабон Аҳадҷон Раҳматов, дифоъгарон Муҳаммад Раҷаб Қандов, Нимо Шукрипур, Идрис Бикмайкин ва ҳамлагар Раҷаббек Хушвақтов. ин ду футболбозе ки ҳоло ба майдон баромаданд дар ҳайати дастаи Сардор, бояд бигӯем ки қаблан дар рақобат бо дастаи Парвоз ба задани голҳо муваффақ шуда буданд. агар хато накунам, ҳар кадоме аз ин бозигарон дар ин мавсим дутои гол доранд. окей, Асилбек Норбоев дақиқан 2 гол дорад. ва ҳамчунин дар баробари Некрӯз Зокиров тавре маълум аст Иброҳим Зокиров ҳам қаблан ба задани 2 гол муваффақ шуда буд. инҷо ягон қоида вайронкунӣ нест, мегӯяд довар. бозӣ бояд давом ёбад. на мазарат мепурсам. хуб, Иброҳим Зокиров 1 гол дорад, Некрӯз Зокиров 2 гол. Некрӯз Зокиров ва Асилбек Норбоев 2 нафаре ҳастанд аз ҳайати дастаи Сардор ки назар ба ҳамтимони дигари худ голи бештар заданд. умуман то имрӯз дастаи Сардор тавонистааст 8 гол ба дарвозаи ҳарифон равон кунаду ҳамчунин 8 гол ба дарвозаи худ сар диҳад. яъне таносуби голҳои зада ва сардодаи шогирдони Рустам Хоҷаев то ин дидор баробар буд. имрӯз акнун боз як голи дигар ба дарвозаашон сар буданд ки ин таносуб акнун манфӣ шуд. дастаи Барқчӣ бошад, то имрӯз 7 гол зада 9 гол ба дарвозааш сар дода буд. имрӯз голи 8-умро ба ҳадаф расонда, аммо таносуби голҳои онҳо низ манфӣ боқӣ мемонад. бале рафту агар Барқчӣ ғалаба кунад, бо 9 имтиёз мавқеи худро дар ҷадвал беҳтар карданаш мумкин аст. махсусан ин тим аз Хуҷанд метавонад дар ҷадвал пеш гузарад, чунки ҳангоми баробар будани шумораи имтиёзҳои дастаҳо қабл аз ҳама дар чемпионати мо ба зиёд будани шумораи пирӯзиҳо таваҷҷӯҳ мекунанд. инҷо идомаи ҳамлаи дастаи Сардорро мебинем. вазъияти бисёр хатарнок ва чӣ гуна зарба буд дар ин ҳолат. Асилбек Норбоев ин зарбаро зад ва тӯб баъд аз расиш ба бозигари дастаи Барқчӣ маълум мешавад ки аз майдон берун шудааст. биёед бубинем ҳаракатҳои бисёр олӣ аз сӯи ин футболбоз дар канор ва баъдан зарбае ки зад тавре мо шумо мебинем хело ва хело хатарнок буд.
خب وقتی اساسی خاتمه یافته است دوستان گرامی 6 دقیقه وقت ایلوه کرده شد با نیمه دومی بازی دسته ها. ما طوری گفتیم به احتمال زیاد اگر برقچی پیروز شود از خوجان در جدول میگذارد، اما حالا دقیقاً درباره موقع نهایی این تیم در جدول بعد از خاتمه تمام بازی این دور گفتنمان ممکن است، چون که دو بازی پگاه صورت میگیرند و رقابت دیگری که به طور پاراللی با دیداری سردار و برقچی جریان دارد پرواز با حاصلات بازی کرده ایستادند. آنجا جای تاکید است که حالا تنها آغاز قسم دوم است. خیلی خوب، شاهین عباسیان توپ را نگاه داشت، ارسال توپ است و اینجا ادامه حمله رو اکنون دیدن نمیتوانیم. فرصت خوب را در لحظه قبلی بازیگران سردار از دست دادند. نکروز زاکیروف به توپ نرسید و ببینید چگونه توپ را زود فوتبالبازان دسته سردار به خود برمیگردانند. احمد جان شویف، حاجی اکبر اوزاقوف، پرتافتی او به کناری راست. این وضعیت برطرف کرده شد. اوت به هر حال به نفع دسته سردار است. ادامه تلاش‌های دسته شهری ترسونزاده رو می‌بینیم، اما اکنون آنها در این لحظه ها کامیاب نمی‌شوند. چیز دیگری بسیار مهم برای سردار این است که تاکنون آنها در خانه خود یگان باخت نداشتند. گرچند در دوره دوم به‌واسطه در ترسونزاده بازی هم نکرده باشند، اما میزبان که آنها بودند در شهر دوشنبه پرواز رو مغلوب کردند با حساب کلان 3-0 و با خوجان در همین میدان 2 هفته پیشتر از این مساوی 2-2 کرده بودند که آنجا هم نزدیک بودند تا غلبه را به دست دارند. خب در لحظه قبلی افساید رو به اعتبار میگیرند، اما علاوه بر این حالا ما میبینیم که ضد محمد ربی رحمت الله فایرونشتنی قاعده بازی بود یا نه. معلوم میشود که اون برخورد اصلا هیچ گویم حساب بعد در روزبان هم نرساند، اما محمد ربی رحمت الله فکنون بازی رو دوام میدهند. از این جهت فوتبالبازان ما باید کمی با توجه باشند، چون این به نظر می رسد که بعضا وقت بهوده و بهوده خود رو به زمین پرتافته تنها به خاطر وقت رو کشال دادن چنان وانمود میکنند که گویا آنها حساب گرفتن یا یگان برخورد جدی بود و این البته باعث تلف دادن وقت می شود. تحلیل ها نشان میدهند که بیشتری وقت برای مثال نصفی وقتی توضیح معین شده، یعنی در یک قسم اگر 45 دقیقه باشد بیش از 22 دقیقه آن تنها بهوده تلف می‌یابد و جریان بازی همگی 22-23 دقیقه ادامه پیدا می‌کند. در لیگ اولی ممکن بسیار نگران کننده است، چون که وقت را عادتاً فوتبالبازان کوشش می‌کنند بهوده تلف دهند. اوزاقوف، احمد جان شویف، باز یک پرتافتی دیگری و ببینید که کمی پیشتر برآمده بود محمد ربی رحمت الله، اما ضربه نکروز زاکیروف در لحظه قبلی به طور ضروری اجرا نشد تا به دروازه‌بان مشکلی جدی رو پیش آورد. حالا ادامه حمله دسته برقچی رو میبینیم، وضعیتی خطرناک است و این حالت رو احمد جان شویف برطرف میکند. ماس به اصطلاح جان فیدایی های این فوتبال بازی جوان در لحظه قبلی باعث شد تا امکانیت گلزنی رو فردریک اسانته پیدا نکند. برقچی این لحظه ها عکس هجومی خود رو دوام میدهد، اما ما طوری میبینیم در نیمه میدانی حریف آنها توپ رو از دست دادند. چند لحظه پیشتر از این تلاش‌های فردریک اسانته و همدستایش برای آن روانه شده بود که در نیمه میدانی حریف توپ رو گیرند. از بگدلیف ضربه او و دروازه‌بان برمیگرداند. یکی از آخرین امکانیت ها برای سردار، ولی پیشروی این حمله رو
Онана Жайрус гирифт. дар даври оянда дастаи Сардор дар доираи бозиҳои лигаи олӣ дӯстони гиромӣ бояд дар сафар бозии худро доир кунад. онҳо муқобили Эсхатаи Хуҷанд бозӣ мекунанд ва Бахчӣ бошад дар хонаи худ бо Регартадаз нерӯ месанҷад. инҷо ирсоли тӯбро мебинем. вазъияти хатарнок аст. дарвозабон ба тӯб расид, аммо боз ҳам офсайдро ба эътибор мегирад сардовар Наврӯз Воҳидов. биёд бори дигар мебинем ҳолати ба миён омадаро. хуб, маълум мешавад ки барои Миркомил Лоқаев дар ҳолати қаблӣ воқеан ҳам офсайд будааст. бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ, ин рақобати бисёр ҳам мушкил барои дастаи Барқчӣ дар сафар бо ғалаба ҷамъбаст шуд, аммо мову шумо тавре мебинем онҳо тавонистанд ғалабаи худро нигоҳ доранд. дар дақиқаи 12-уми бозии голи ягонаро Ислом Зоиров ба ҳадаф расон. Ислом ки мавсими аввалинашро дар Барқчӣ ҳоло сипарӣ мекунад, дар даври гузашта ҳам гол зада буд ва инак боз як голи дигар ба номи ӯ навишта мешавад. ҷои ёдоварист ки умуман яке аз бозигарони бисёр хуб ва пешсафони асосӣ дар ин тим аст футболбози бо таҷрибаи кишвар Ислом Зоиров. бо ҳамин рақобати мазкур дӯстони гиромӣ ҷамъбаст шуд. Барқчӣ дар сафар тавонист Сардорро 1-0 мағлуб кунад. то гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. хайр.
Jak du jsi?